100,000 рубл нави қати акай Шахер дар канали Барори Кор дист дар хезе авлод. Savol. Яке адам ранги машали чикор мекунӣ? Рангтин 1 миллион ака. Ранги гонорари райди. гуфтӣ ки ҳама соз буда мобайнда як одам омад айрим одама биромадам бисёриё дар интерес буд надонистам ҳам одам ки Дар байнтон ҳамаи конфликт буд хати акай навик. Ҳози последнее время кайқа чи гап дадагӣ? Вақте ки ман қати бачаҳои хезе гапҳоро гирехта буд, ман қасам мехӯрдим ки ман дига ягон вақт қати ёдаш гап намезанам. рақами 7 мегӯ, сурам мегӯ. Харидор дастуда $1 миллион бухгалта ака. Чисто мақсад бизнес мепресента. $1 миллион бухгалта ака. Да $1 миллион чикор мекунӣ? Бародаро, шумо медонед ки уже соли навай действительно Яндекс доставка корш беҳад зурай. Бо темболи дар берун ва барфу боронай. Барфу борон боша калазардои мо айхонашон берун намебурад. Барои ҳамин фақат заказ мекунанд. Фурсата айдаст нате буро дар сафар кор ки проблемота решат кар. Чӣ? Ту наметунӣ? Ту наметунӣ дар сафар кор кардан? Дар Яндекс агар шуморо маҳкам кардагӣ бошанд, ҳамин номаро дар бинависед, мо пастатса мекунем ки шуморо ёрдам кунем. Мир шумо дому ба қабул аз гостях. Let's go. Салом дӯстон ва ҳаводорони шабакаи Барори Кор. Бо шумо қарор дорем дар канали Барори Кор ва ин меҳмонои моро ки чиқаре ки шумо дистен. Акай Фирдавс. Хушомадӣ, хуш бошум. И вайнер меша бигемаш, блогер меша бигемаш. Блогер. Аъзои ассотсиатсияи блогерои тоҷик. Ҳазор раҳмат. Ачик, хуш омадӣ братҷон, то што омадӣ. Каратеист, бывший рэпер, наш доставщик. Всё, короче, всё в одном. Универсал. Акай Шахер, хай ирама пешниҳод накунам шумодам. Хто прекрасно медонем. Рэпер, блогер, вайнер, ютуб, боксёр, футболист. Акаҷон хуш омадӣ. Ай меҳмони мо ба фикри ам даген и ака ай чӣ хел шумо бугум? И ака ай бале Бизнесмен стартап. бале амра ай хитой бор меёра. Мини бизнесмен бигем, хато намекунем. Модарҷон Пока начинающий. хуш омаден. Короче хай ман қатитон ladies and gentlemen мир ва шумо дому ба ҳавас в гостях. Ба канали Барори Кор ва парки Барори Кор. Бале. Инчунин авиакаса ихча дора. Это бдагай. Моя чуя мехрему ба бачако. Ай пишти камера Макс, яъне ки оператори мо ва пишти камера мо вайдам. Иҷоза додагем ки ягон савол буче. Короче ирӯз мо ирӯз мо ҷамъ шудем ки саволу ҷавоб барои акаи Шахера додам ва метавонам ки Фирдавс, Айчик, Рибаи ака чтобы савол тя. Хайр, як чақчақи дӯстона кунем. Правильно? Гамест ад души. Ва ҳамчун метавонам ки ёрам анхе мада савол тям. Ягон савол дошта бошанд. Ёдам савол буд. Бале. Короче, савол ҷавоб меша. Ба фикрам ки иншолло ки ҳаракат мекунем барнома ба шумо писанд биёд. Бачако қонуни бозӣ ҳамахе ки савол мести гӯш мекунӣ ответа. Погнали? Он катагон савол дошта боша марҳамат. А чӣ? савола мегӯянд ки калон ки боша яъне калон наметавем аввал акай ки наметавем. Тамом, ман савол метавам акай Шахерда ки ака дани момент дар байнтон ҳамаи конфликт буд хати акай навик. Ҳози последнее время кайқа чи гап дадагӣ?
последнее время... дӯстӣ чахчах ҳастай? Я борона вақте ки бояд чӣ мекардем ку батл мекардем дастаи мара виза дода бо шонаи ҳамчун хостум ки қатъия суҳбат кунам бугум агар натури батл карданӣ бошид биё чахчах кунем асад батл бироем ва фаҳмидем ки батл карданӣ набудае ҳамхе мисол 3 нафаре интихоб кард ки ваё батл карданӣ набуданд ва пешаю як моҳи рамазон буд охирон бор суҳбат карда будем тамом зиёда 2 сол пеш ҳозир ягон рафтуомад надорем ва рафтуомадам намехоҳам ка ҳамчун бародари мусалмон дар ягон ҷо бинам қатъи салом алейк мекунам ва ягон казам тавсия намекунам дӯстӣ қатъи навозад я савол метиҳам последний савол ами возможно ҳастае ки фит меган қатъи навик агар организатсия барои кор поса фит бига ягон сум дилит куна возможно ҳастае ки ту биро қатъи ҳамон одам фит кунӣ оли вай ами бисёри вақт бисёри чизора ами овозаш ба фикр мезана ка бисёри вақт бисёри чизора ма гуфтагиам намекунам не карагиам яхе вақт шидагиай ай пишти ҳамин блогерӣ шидагиай мақсад бояд коллаборатсия мешид яхе вақт дига шидагиай мардакӣ гапа мегум ай пишти сум шидагиай барои ҳамун ҳеҷ чира пешакӣ гуфта намешавад бояд ягон чира мо пешакӣ нагӯем ки ман ин кора намекунам вақте ки ман қатъи бачаҳои хезе гапон гирехта буд ман қасам мехӯрдам ки ман дига ягон вақт қатъи ё даже гап намезанам не ки бо гузашти вақт одам вақте ки як чӣ меганаш қатъи як ҷанг мекуна разбор мекуна серавно бо мо мусулмонем акаку инам яма мен ина мисоли гап мисоли одди ин моҳи рамазон ин ту рӯзадорӣ ба хотири аллоҳ рӯзара гирифтестӣ мисол чӣ мефорад ту мақсади ту ай рӯзагирӣ чие мақсад ки ҳамин худованд ясола гуноҳое ки ту када будӣ ва ёро бубахшаву ясола гуноҳое ки ту бад мекунӣ ва бубахша худованд ҳамин мақсад қатъи любой кас рӯза мегираву гуфтию гапҳо намоз мехонаву бедорхобӣ мекаша вақте ки ту ҳамун вақта қатъи ягон бародарат мисол ҷангӣ ва ту ягон амри маъруф ай пеши меояд рилсои инстаграмда ту мебинӣ мега як бародари муъмини мусулмон ка ту вақти қаҳрӣ ё ки гап намезанӣ худованд рӯзаи тура шояд ки қабул накуна уже любой кас автоматически зиқ мешавад ки ман чиба бояд қатъи ними одам гап намезанам ман уқадар мисол номусу чим ай чизи илоҳӣ дар баландае ки ман наметавонам айн бахшиш бипурсим ё ки вай наметавонад ки ай ман бахшиш бипурса раст ман любое время акн қадам мондагӣ макард ҳами дар чанд рамазон мақсад ман ҳамин кора кардагием ягон по-любому и одами ай мешавад ки қатъи як кас гап намезанӣ все равно ин вақти рамазон мешавад уже ҳамин дило бигем чӣ мешавада хеле мулоим мешавад ва дар ҳамун вақт ай одамое ки даже бигем мара хафа кардагиану ва ё гунаҳгорам ма даже бахшиш пурсидагиам ва ман худмам дар як репум як вақто нависта будам ки бегуноҳ гунаҳгора бахшид барои ки худованд бахшандаи мо мақсади гап ки ай ҳамин сабаб бо гав задагием хинахид кардӣ мисол маҷбур мешавад барое ки иҷа чизи илоҳӣ мондагиай дар пеш иҷа номусу дига инсофу бигем мардакӣ нестае ки мақсад ту бояд қатъи номия одам гуфти гап намезанӣ то охира гап назанӣ ихе нестае мешава моменте ки ту уже ҳамин горду сихтая тараф мемонӣ меги бе ба хотири аллоҳ ман мақсад қатъи ҳамон одам дӯстӣ кунам ё ки гап занам ки хуб нестае барои ҳамун ҳеҷ чира пешавӣ гуфта намешавад суми каломати мекунам ака то ест ки 100,000 рубле бутем дар канали барои кор қатиф не ба 100,000 намекунам 1 миллион ака ранги гонорари райди короче 100,000 акмал ки 100,000 да ҳартон фит мекунад дар канали барои кор ака зониса намекардиан не мо 1 миллион да мо фит мекунам ва я мегум набурора дар ягон ҷо короче мекунам ака мақсади гап ки намешавад дар 100,000 да не 100,000 рубл нави қатъи акаи шахер дар канали барои кор дист дар хезе авлод лайша тамом дар комментар бидонисе бачаҳо амин на самом деле чиай соза я бурди акаи шахер хуш омадӣ дар барномара муфти худаамҷа шуди ҳама каса акаҷон я савол метум агар яки мақсад зади вақт куна ҷавоб натоед не ки мада муҳимаш кем бисёртар ҳамин ҷавоб бикамирада агар ки нашид мегум следующий бале нашид ҳамин просто ман чӣ кардисам да ҳамин вақте ки ай авлод медиа биромадӣ
видео карде ки ман авломида биромадам гуфти ки ҳама соз буда мобайнда як одам омад айрим одама биромадам бисёриё дар интерес буд надонистам ҳама одам ки будам ҳама одама ҳеч ка намедона кия барои ҳама охӣ не масалан ҳама ма чӣ бояд номи ҳама одама бигирам мисоли гап нигоҳ Подскаста кун кор кунем? подскаста мекунам нигоҳ кун бародар фарз карде ман қатъи акай баха кор мекунам инаи одам бухгалтери акай бахай ҳамхастай ман мисол модари ма положении безеб даем бояд больницада ховуш кунем бояд оператсия шава ҷарроҳӣ шава ман пул надорам не ки ба ҳам медим ки масалан ман проекте ки қатъи акай баха договор кардагим миёрам масалан акай баха да пешниҳодаш мекунам ва акай баха мада пулам мета барои ки мо қатъи договор кардагим ман я проекта пешниҳод кардагим ва қабул шудагиам ва сума гирифтагим диюмбора ма талаб кардагиам ҳамун чиза ман диюмбора уже ҳамун рӯзе ки ман бояд сум бигирам ҳамун рӯз ман мерам иним бухгалтерай иними одам мегардам мега ки ман ин проектро қабул намекунам ҳамхастай ина мисол ҳами одам ҳами мардака чӣ мекунам бигем мега ки қабул накун мегам проекта ҳами ручникша мекаша бигем ва и акай бахара мисол бухгалтериш да бовар мекунам барои ки и бухгалтерша и бояд да и бовар кунам и худаш тоқа наметона ҳамаи чи аришат карда ҳамхастай ва ту ва ман мебурам мерам баъди як сол пас ҳаракат мекунам мисоли гап зур мезанем меқапам мура зур мезанем мисол проект мекунем мура меқапам дела мекунам и қатъи мо нестай и қатъи мо нестай мо хела пешравӣ мекунем ина темаи абдурозиқ шидам мисол дар дастарин чихе мура чоркаса бурдаги маҳкам кардагиам мисол ма дела гирифтаги май пишти блогери ҳамихиясте ба яке дар ҳами мобайн иними миёя дар ҳами группае ки ту ҳастӣ мия одаме ки ту против ҳаму ба ай сабабе ки сахти бад ҳама одама мисол қасд бигем гирифтагӣ ки ма оли ту дар нишон метам ки ма чӣ хели блогерам не ки миёям масад дар як круге ки мисол ту хела пешравӣ кардагӣ як хела заҳмат кашидагӣ бигем гуфту гапо безебамша иними одам медурад дар онҷа мисол қатъи шумо ҳамкорӣ уже ҳамкори шумо фаҳмидӣ бо ҳамкор майлу бо ҳамуҷа да медура иними одама бухгалтер мегира хикади дар ҷое ки масалан ма ту ини бародар қатъи нумак чоркаса маслиҳат кардагием ки иними чор кас иними як гурӯҳем кадоми қатъи мон кор мекунам ба оили қатъи кор мекунем мисол дар гурӯҳ дига ҳеч кара намегирем ба мисол маслиҳати ҳамакаса мешавад касерам ки гирифтем ҳамхаст не ки ту калони ҳеч кар намепурсӣ барое ки уже тахтакантар гирифтагӣ тини ҷуръатай бародартай бухгалтер гуфтаира ту дар кор мегирӣ масад уже мара алам кардагӣ ма қадар меҳнат кардагӣ масад як қил як ғоз мехезам миёям масад ҷои мара мегира ё ки миёям мара дар болои ма команд вар мекунад дар ҷое ки мо дар дил бе ӯ будем дар ҷое ки мо қадар меҳнат кардем бе ӯ меҳнат кардем ҳам қадар мисол хасу хоке ки дар на нон тайёра худованд ризқа метавад просто дар оҷа уже мотиватсияи тура ва атмосфераи ҳам круга ҷазир мекунад вақте хеле одам бошад дига тура мотиватсия мепара намехоҳӣ дига тура хеле одам кор кунӣ ту иҷа ҷои бигем номусу нанги тай ту уҷа дар модарат касал буди чизоро ягон кас намедонад ку чиза ту медонӣ масал ба ҳамин хотир қатъи уже фаҳмидӣ ки ай ма ба худмат фаҳмидам масад як савола дадамош як саволи дига агар ҳама одам намеомад шумо дарш кор мекардем мирам мо хости илоҳӣ қатъияй масад чизе ки шид бояд мешид братан масад ма ай уҷа биромаданам ягон чи мисол зиқ нестам барои чи барои ки ма соҳиби ҳичам набошам зато ма дарс дорам дар ҳаёт ма любое время ягон кор дигаам кардам ҳамин хатогиҳомо намекунам дига ман метонистам может ки ҷое да масад уступат кунам дародара мисол ба тақдир тамтам бугум ҳо ин инҷа дар хеле бояд хай шава хай туғрия ҳечи намекунам не ки ман уҷа да патсан будам ман уҷа гуфтастам ку гап дар бораи мисол касалии модари ман мерафт фаҳмидӣ мара хезадивати безеб кардагиам ман дар дуруни подвало мақсад идея кардагим кор кардагим ҳаракат кардагим мисол задагӣ буромадагим то авлодмедия омадагим мисол прай кардагим ма да авлодмедия қадар азо кашдаги дунё офис буд уҷа да ягон кас намеомад братан уҷа ягон кас қадамша намемонда офис яъне ҳамун гарм буд 40 градус гармӣ чи бо ма
на ирус гуфтум ку симичка пимичка мехин кана пана ягон ҷош мехора кале аллергия дорум бо он гарми дагон симичка пимичка мезанам да оҷа маззат мегирифт не ки ман кора напардохтум братан ман кор кардам меҳнат кардам он ягон ҷои саршӯӣ набуд мо меҳнат кардем братан хая ки ин чизо мешавам братан может ҳама одам ҳамин чиза тоғри дид может ман ҳамин чиза хато кардам яке то что ки ман дальше кор мекардам намекардам ин уже дигаронла боз намекунам барои ки чизе ки шид бояд мешид брат мебахши агар хато ҷавоб шуда бошум не ман хайр хеле хит кардем ҷи ман фаҳмидам тамом خیلی سوال داشته باشین مرحبا سوال савол яке адам ранги машави чикор мекунӣ ранги ту мақсад рости гапа мегум брат сараввал ҳама тамошобиное ки масад фирдавса медонанд аллакай медонанд чӣ хели масад бачай ва нафарое ки намедонанд фирдавса беҳад як бачае ки чӣ мегӯянд табиатай зиндадилай ва ай ҳама асос самооценкаш на висшем уровне и ай ҳама главное мақсад ина миёзи қатъи тай мисол и душа компанияй да я шӯхӣ мекуна я прикол мекуна сараввал биё ба худо гапат надорум ман хирсандам ки ман қайта шинос шидам ҳами шиносои мо ҳамиҷа дашид ҳазору раҳмати калом барое ки мақсад хитагум накардай дар ҳамин зиндагӣ ва устуворӣ ва боварӣ дори ай худат чӣ хеле дирӯз гуфтаистае ки ман мистер биста мегзарам мисол мегая орзуое бикӣ ки мақсад дар зиндагӣ ки як ҳазда нақл кунӣ хандаш бигира та агар чени мистер бистам нашай я зина мебурой ман дабоварӣ гап надорум барое ки самооценка на висшем уровне зинда бошӣ ва саволи туда ака ҷавоб метавам ман худам дина буд ман фикрам дина буд ман худам ба худ ман фикр кардам гуфтам ки ман яке ҳамин ба ҷои ҳамин фирдавс мешидам ман гуфтам хит ки ман дар онҷа шиштагӣ будам мисол дар ҷа хурдуму дар вақти ҳами умуман дар ҳар коре ки ман кардаиста будам яке дар ёдам меомад ҳамин чиз ва худованда шукрона кардам ки тани сиҳат дорам ба номи худо қасам ман намедонам чӣ кор мекардам хая ки ира худо ҳеҷ када нишоната не ки ман умед дорам чӣ хеле ки ту масад чӣ кардасти ку личени кардасти мо ҳамин хел қатори худ дар ту бовар мекунем ва боварӣ дорем ки ту ба ҳамун нияту мақсадот мерасӣ ва ҳамин соз мешавӣ да брат ин инҷа ҳама ҳамин ягон кас бина ки мақсад ҳамин ту соз шидаисти ба худо мембаранд як қисса нишона видеота нишон доди пешай личени камтарак чӣ хел буди пости шабод ин аводи десем чӣ хелай уже ма ҳис кардаистам ки пешравӣ ҳастай ва худат ҳамин чиз дар бовар мекунӣ зинда бошӣ ва ҳазор раҳмат динем ба одамое ки қатъи тан ҳар рӯз ба тура дастгирӣ мекунанд ва тура тоқа намониям ба ёам раҳмат ман кадаки 1000 дараҷа раҳмат кай бахам ҳама садай ва худо гунда дастам бардоштаги ман дар рӯбоиё мегум дар рақами 7 мегум сурам мегум ман мефаришка кардам ман доштум одамоиро ки мақсад тобистона будам ту бояд агар результат нишон дии любой намой падеша мекунем нахешона наданшона бахи агар ками одам мегуна либо сбору мекардам либо ягон корига мекардам яки не худ диди ки мақсад давҷа чикам оли мебураям кам нева ҳама сад фоизай и значит мегум ку ризқи ҳар як бандаша худо метиҳа значит аму дар кор буда ину бародаротро гуфтанд биза бира может ва ёдам раҳмат ки ту ҳамиҷо омадӣ ва ё мотиватсиядан то омадӣ мо ҳамиҷа чанд қа даст мо расидистай ҳамин кор кардастем бра ахира кам надорум то охир агар ину бигам мадаманишахобур бигам акай бахад ҳамин любой ойру ёрдамити дар корегум не ҳама сад фоиза саломатӣ боша ман ёрдамай гап нест бра
Ака баха раҳмат киям хали бародари муро давсидӣ мекунӣ бахило гап надорум ака. Я савол тем акара. Без савол теш. Якай шахира, шахира мозгиш нормально кор мекунад, ҳама ино прекрасно. Короче, яке агар моменте шава ки хада даста $1 million болта ака. Ам чисто мақсад бизнес мекунем та. $1 million болта ака. Да $1 million чико мекунӣ? Не ки ака боя чизига. Хада 24 соат вақт дори ака. Боя тратить кунӣ, чанқай ки айдаст миёяд. Чикоре ки мекунӣ, намекунӣ, чанқай шарашор мекунӣ, намекунӣ. Як аса савол додаген ҳамин савола я вақто дидагиш будум як видеода мегӯяд ки ҳамун $1 million аввал дар дастам биғалта баъд мефаҳмӣ чӣ кор мекунӣ. Дар ҳақиқат одам вақте ки дар дасташ $1 million биғалта у вақт дар оз чизе ки ман мегӯм у вақт намешавад хеле. Бисёри одаморо ман хайрш мекунам, ман ихтелӣ мекунам, ба хилоф рӯшона сиёҳ мекунам. Мақсад хайр мекунӣ у не ки ҳамаша хайр намекунӣ. Ман ним шабедам мега хайр мекунам, ихе мекунам, ихе мекунам. Не, мардаки гап 24 саат мега. Не, мардаки гап ҳозир ман намедонам ки ҳамун сума ман агар дар дастам боша ман чӣ кор мекунам. Ман бугум чӣ кор О, мекунам? ман медонам ки ихе мекунам, не ки ҳамаш дурӯға мешавад. Барои ман у сума надорам, у сума дар дастам боша ман ҳама кафа бумбурам озир. Як гура агар биёяд, ҳамин савол ман ҷавоб додам. Дори ака. ҳамин савол то дар дастам $1 million боша, балки 24 соат вақт. 24 саат ҳамаш дар мерам хона мехарам. А чӣ? Вай чӣ ай? То агентство мегири ҳамаш дар парк. ҳамаш дар мерам хона мехарам. Ба у 24 саат ман тамом мешавад мегӯям надорам пул. диди мозга. Диди мозга. Акай Ба у пула ман оста ба хонавар фуртони ки ба даваш кот чӣ? акай шаҳр. Акай баха Пулдор медонад чӣ кунад. Мо ки дар карбон пул надорем, мо намедонем чӣ кор мекунем. Миллион мезад дил мемарам. И барои зан мегирем якум. барои Дар 24 соат тез бачакам ассалому алайкум. Нафарое ки дар карта Тинькофф дар кора барои шумо проблема нест. Шумо метавонед дар ҳамин номерои телефон занг бизанед, менеҷерҳои барори кор шумо дар картаи Тинькофф заказ мекунанд, дар даҳани дари хонатон меоранд, метиҳанд бепул. Картаи Тинькофф хубиш дар чие ки вақте ту карта заказ мекунӣ, кашлогш ҳам бепулай ва бо то 20,000 рубла ту метавонӣ Тоҷикистон бе ягон проблема, бе комиссия равон кунӣ. Марҳамат, картаи Тинькофф дар кор боша, занг зан. Албатта фақат документ мерава, тамом. Сумай партон миллиард бигир. Вертолёти аэросӣ бигир бихебиё. Савол додам ку ҳамин мозги пешина дака ҳам мозги ки ӯз дори ака. Не, у нест. Мотиватсия у. Ин саволи бизнес ай. Ҳозир ман ту бугӯ ки барои нашод ягон хайр, ман наметавонам ягон хайр кардам. Ман надорам фикр ақида. Не, ки ҳамаша бигир акай баха зурай. Мера ҳамаша хона мехари зато баъди 24 соат пас уже твоя. Хонаи баха арзон мешавад. Конечно, 24 соат мезгарам, ба ман кори хмай. Ба давомаш. سوال من خواهم که البته یک خلیل گوش کنم Веки зиндан. چیستا خلیل بیگم Ҳайла гап нест. Бачаҳо розиян ягон. Чуони? Ягон минушай Шай монем. гӯш кунӣ ёкам декрам. Не, ошикина ягон ҳаётӣ мехонам. Ман медорам припев да. Ман як нима бесам. Ман дорам припев да. Бутети мара честа. آنی بچه کما میخونم مایده کیم نمیگوش کنم اگه من سیفی بشش بجون ай майда киш ай сиф ҳаф ай сиф шаш ҳаф. Дай сиф юза шавиш дагар. Ман надидум мера табассуми кучара беасос хелаганду демучара. Ман надидум марде ки бесада гапш боша сунда кисаки вай ором кина сара. Ман намехостум шавам тақлиди одамо, ман танҳо ҳаёти хуб мехоҳам тамом. Ман намедонистам чӣ меша оқибат, не ки мегуфтам пар биё ҳама садай брат. Ман медонистам ки ман кадесам риск, медонистам ай ки ҷома дамия риск. Не ки намедонистам ки ай биз, ки ай муш ҳозирона бистадуда свето хомӯш мешава. Ман мешам каме ноором, фақат садои очама мехом шунавам тамом. Мехом ки бугум оча бахшиш, ки бачат намонда ки гарди беташвиш.
Мана медонистам қонунои идуруна шери нардашка ва ҷокадай собуна. Мана медонам ки да киҷо кардам хато ки да зангои ма ҷавоб наметанаму брато. Ҳамувое ки ваъда додан гурдашона ма да ҳичи дар кор нест бардорем телефона. Мехон через телефон дар рӯя галаш кинам туф не ки бо да ёд меояд историяи ҳазрати Юсуф алайҳиссалом. Ма ба ҷои интиқом мехом сабр не ки вақте гап мезанам гап ма набр накун форточка бизита биги бакала то ки гапи чап нашава як гала. Ҳарчанд хали меяуда. Тозай. Реально гап нест. Мардак бари. кайф Серьезно. Действительно мардак ҳаётӣ. ҳамин чиз аҳамият. Действительно ҳаётӣ мардак бари. мега ҳар киро барои коре сохтам мери уро дилаш андохтам Гап нест инам бародари мара бошоидӣ мекунам. Не гап нест брат. Мардак бари. Честно. Раҳмат. Ман ҳамин як бори дигарам агар ки бихоням гӯш мекунаму валлоҳ. Бетришон мекунам ака яъне аз 3-4 мақсад даими питерам наёфтум ягон студия. Lekin Nadej что ҳамеша баъд вай ки мешавад. Гап нест. Ман чистан хали мислма дар ягон ҷо нафуридам дар ҳамин ҳаётӣ гуфтум пост дар ҳамин фуридам. надеюсь кардин ки зур буда Гӯё тамошо кардисам, не ака? Реально Yo, зур. sağ ol Metin.